استقلالیت دولتی که آخرهای عصر بیستم نصیب تاجیکان گردید باعث شد که تاجیکستان در سطح بین المللی همچون دولت تشبثکار و دارای فرهنگی بای و قدیمه معرفی کرده شود. حکومت جمهوری تاجیکستان تحت راهبری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در یک مدت کوتاه تاریخی تاجیکستان صاحب استقلال را از جنگ تحمیلی شهربندی رها بخشیده به سوی رشد و دولت سهمگزار در حل مشکلات سطح بین المللی هدایت نمود. سلام بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی تحلیلی تاجیکستان است که با مهمترین رویدادهای هفته سپری شونده منظور شما. جمهوری تاجیکستان برابر به دست آوردن استقلالیت دولتی در ردیف آنکه اقدامهای مؤثر را در سمت رفع مشکلات اقتصادی و اجتماعی و سیاسی که در آغاز استقلالیت روبرو آمده بود عملی میکرد، همچنین نقش خود را در عرصه جهانی به حیث کشور تشبثکار و اصلاحاتگر مرحله به مرحله مستحکم مینمود. اکنون تاجیکستان در سطح بین المللی اولین اقدامهای خود را پیشنهاد کرد و جامعه جهانی نیز با مهم بودن این پیشنهاد و در خور زمان بودن آنها این اقدامها را دستگیری نمود و تطبیق آنها را در سطح بین المللی براه ماند. تاجیکستان هرچند که در سرگهی تشکلیابی ذخیره‌های آبی تازه قرار دارد و بیش از 60% ذخیره‌های آبی آسیای مرکزی در حدود آن تشکل می‌یابند، از مسئله گلوبالی تنقیصی آبی تازه خود را کنار گرفتن نمی‌تواند. از این رو یکی از مسائل جدی که تاجیکستان در نزد خود گذاشته است در دایره مناسبت‌های اینتگراسیونی جلب نمودن توجه کشورهای جهان و سازمان‌های با نفوذ بین المللی به پروبلم تأمینات با آب تازه و حفظ محیط زیست به مسئله ضرورت شدید حفظ ذخیره‌های آب، استفاده و تنظیم عاقلانه آنها میباشد. تشبث آید به بنیاد بین المللی حفظ پیریک‌ها چی تأثیر در این سمت خواهد داشت؟ مفصل در گزارش همکاران ما. ташаббусҳои беназир ҳифзи пиряхҳо ҳалли масоили ҷаҳонии обу иқлим ҳадафу барномаҳои мушаххас ва таррезии нақшаҳои бузург ба хотири ояндаи босаодати башар. 5 ташаббуси таърихии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба ҳалли мушкилоти ҷаҳонии об ва дигаргуншавии иқлим ки ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамбастагӣ ва ҳамраҳии пайваста даъват менамояд, имрӯз аз ҷониби олимону донишмандони бузургтарин марказҳои илмии ҷаҳон мавриди омӯзиши ҳамаҷониба қарор дошта, дар асоси онҳо нақшаҳои мукаммал рӯи кор омадаанд ва татбиқи босамари онҳо барои пешгирӣ аз обшавии пиряхҳои хурду бузург ва хатари тағйирёбии босуръати иқлим замина мегузоранд. биёбоншавӣ, хушксолӣ, сарзадани офатҳои табиӣ падидаҳои манфии дигаргуншавии иқлим буда дар ҳоли пешгирӣ нашудан оқибатҳои боз ҳам нигаронкунандаеро дар пай доранд. норасоии оби нӯшиданӣ аз ҷумлаи мушкилоти умдаи бештари давлатҳои рӯи дунёст ва имрӯз зиёда аз 2 миллиард аҳолии сайёраи замин ба ин далел обҳои ифлос менӯшанд ки омили асосии сар задани бемориҳои сироятӣ гардидааст. бо дарки ҳалли саривақтии ин мушкилоти ҷаҳонӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз минбари созмони милали муттаҳид ҷомеаи ҷаҳониро ба ҳамкории устувору бенуқсон дар роҳи пешгирӣ аз обшавии пиряхҳо, таҳдиди тағйирёбии иқлим ва бартараф намудани мушкили марбут ба об даъват менамоянд ва иҷрои ин ҳадафҳоро дар заминаи рушди устувор муҳим арзёбӣ мекунанд. соли 2007-2008 ки соли байналмилали қурбӣ гузаронданд ки ин қаблан дуюм соли байналмилали қурбӣ 50 сол қабл гузаронда шуда буд, муайян карданд ки 1 миллион километри квадратӣ пиряхҳо дар қутби шимолӣ нестуданд. яъне ки ин масофаҳо дар ин 50 сол хеле ҳам гуногун мешуд ва ташаббуси ҷаҳонӣ ҷаноби олӣ имконият медиҳад ки мо ҳамарӯза пиряхҳоро омӯзем, аммо гӯшрас кунем ки проблемаи пиряхҳо вуҷуд дорад. бо пешниҳоди ҷониби тоҷикистон ва ҳамовозии дигар давлатҳои аъзои созмони милали муттаҳид соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи умумиҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид. 21 январи соли 2025 бахшида ба оғози амалии соли ҳифзи пиряхҳо дар созмони милали муттаҳид ҳамоиш баргузор мегардад.
ҷумҳурии тоҷикистон ба ташаббусҳои худ дар сатҳи ҷаҳонӣ хеле ҳам нуфузи зиёд дорад ва ташаббуси панҷуме ки ҷаноби олӣ ироа намуданд ва аз тарафи тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ ба хубӣ қабул карда шуданд ин зарурияти таърихӣ буд. Қаблан пирахҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ дар 50 сол як маротиба омӯхта мешаванд ва умуман баъди солҳои 90 омӯзиш ва тадқиқоти пирахҳо куллан коҳиш ёфта буд ва ин ташаббус як таконе ҳаст ба аҳли илм ки ва сиёсатмадорон ки рӯ ба пирахҳо оранд барои он ки захираҳои асосии обӣ инҳо маҳфуз ҳастанд дар пирахҳо. Масалан агар мо тамоми обҳои рӯи заминро якҷоя агар ҷамъ кунем ҳамагӣ 1 миллион кубометри квадратиро ташкил мекунад, лекин пирахҳо бошанд 24 миллион кубометри квадрат, яъне 24 маротиба зиёд ҳастанд. моҳи майи соли 2025 пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе мизбони яке аз чорабиниҳои сатҳи баланд дар доираи соли байналмилалии ҳифзи пирахҳо мегардад ки ташаббускори он президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошанд. Дар ҳошияи баргузории ин конфронси сатҳи ҷаҳонӣ дар назар аст ки дар қалби тоҷикистони соҳибистиқлол боз барномаву консепсияҳои нав қабул гарданд ва барои ҳифзи пирахҳо обшавӣ бо суръати ин сарвати табиӣ ва манбаи асосии обҳои нӯшиданӣ нақшаҳои амалӣ андешида шаванд. ҳифзи пирахҳо ва самараноку оқилона истифода бурдани захираҳои об масъулияти ҳар сокини сайёраи замин буда ҳамкории дастҷамъона ва иқдомҳои саривақтиро тақозо мекунанд. танҳо дар ҳамин сурат имкон аст ки хатару таҳдиди тағйирёбӣ бо суръати иқлим кам гардад ва аҳли башар аз истифодаи обҳои тоза баҳравар бошанд.